баъзе расмиётро ҳанӯз дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба тартиб доранд. Дигар обратно ба Россия даромада наметавонанд. Патент падача накардем. Только регистратсия кардем. Ассалому алайкум ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. Информатсияи нав пешкаши шумо мегардонем. Бо диққат тамошо кунед. Дар ҳамин видео як дона лайк бигзоред. Бародарое ки мехоҳед бидонед аз Россия депортатсиятон кушодаҳа ё ки маҳкам, номерои WhatsApp мебурояд, бинависениш ё зангиш бизанед, қатиш дар масъалаи проверкаи депортатсия суҳбат бикунем. Президенти Федератсияи Русия қонуни навро дар бораи муҳоҷирон имзо намуд. Муҳоҷирони меҳнатӣ аз ҷумҳурии Тоҷикистон акнун метавонанд қисми расмиёти заруриро пеш аз сафар ба Русия дар дохили кишвар гузоранд. Тибқи ҳуҷҷат, шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ки тавассути роҳҳои расмии корёбӣ ба Русия мераванд, метавонанд баъзе расмиётро ҳанӯз дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба тартиб доранд. Яъне пеш аз сафар кардан ба Федератсияи Русия чандин мақсад корҳои ҳуҷҷатгузорие ҳаст ки дигар дар Тоҷикистон мекунем, баъд метавонем ба Русия сафар бикунем. аз ҷумла муҳоҷирон чӣ корҳоро карда метавонанд гӯш кунед. Изи ангушт супоранд ва акс гиранд. Пешакӣ аз санҷиши пойгоҳи муҳоҷиратии Русия гузаранд. Қабл аз сафар дар бораи мавҷуд будан ё набудани манъи вуруд маълумот гиранд. Дар оянда муоинаи тиббиро низ дар ҷумҳурии Тоҷикистон гузаранд. Яъне барои ворид шидан ба Федератсияи Русия сурат мегиред ва отпечатки месупоред. Ҳамин чиза дигар метавонед дар ҷумҳурии Тоҷикистон пешакӣ бикунед. Ё ки мерен аз муоинаи тиббӣ мегзаред. Ҳамин чиза низ метавонед ки пешакӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон бикунед. Ё боз як чизи дигараш ки пеш аз сафар кардан барои шумо ҳаққи иҷозат ба Россия даромадан дорен ё ки надорен, ишан дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҷои шиноснома ва раводида метавонед ки бифаҳмед. Дар мақомоти Русия мегӯянд ки ин тағйирот барои ба низом даровардани муҳоҷирати меҳнатӣ ва пурзур намудани назорат ба риояи қонунгузории муҳоҷират қабул шудааст. Яъне ки ин чиз аллакай ба имзо расидагиай аз ҷониби президенти Федератсияи Русия Владимир Путин. Чизоеро ки мо номбар кардем, дигар шумо метавонед ки пеш аз сафар кардан ба Федератсияи Русия дар ҷумҳурии Тоҷикистон мақсад ҳамиёро тахт кунед, баъд сафар кунед биред. Комментарияҳои шуморо мехонем камтар ва ба саволотон ҷавоб мегардонем. Бародаро, кадом нафаред ки мехоҳед дар Москва пеши стоматолог биред, дандонои худтонро табобат кунед ё ки пломба кунед ё дандон сафед кунед, номере ки мебурояд қатиш дар тамос бошед. Мақсад кори шуморо и бародари тоҷикмон бо нархи арзон буд мекунад. Ҳатман зангиш бизанед. Маҳмуд нависонда. Ассалому алайкум бародар. Ман патенти манолиро рад кардам. Барои уведомления реестр ғалтидам як мошид. Тоҷикистон омадан метавонам Россия рафта 3 моҳ раванд мешуда бошад. Шумо метавонед ҳамчун гости биред, агар ки дар реестр номтон баромадагӣ набошад. Вале шумо гуфтед ки ном дар реестр баромадагӣ ва дар чорни списка будагиёро бисёри ҳолатҳое мешавад ки запретшон мемонанд, дигар обратно ба Россия даромада наметавонанд. Як нафар нависондае ки курсавод шуморо не, шумо ҳам ё шумо низ бошед не бошед. ҳайр биёдан инҷа маълима бишавад, яъне мардум тамошот кунанд. Ба фикрам ки хеле азеби маълимагӣ дори худод ё маълимагӣ буд кардагӣ марамад як канал букшо маълимаи назм мешавад, тез дастгирӣ мекунанд бо маълимаҳоро. Як нафари дигар нависондае ки салому алайкум акаи Соломон, даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ тамом шид ё ин ки не? Бале, даъваткунӣ ба хизмат тамом шид, призов 100% ба анҷом расид. Як нафари дигар нависондае салому алайкум ака, ман патентам тамом шид. Граница рафтам омадам 3 моҳа регистратсия кардам. Патент падача накардам. Только регистратсия кардам. Метавонам ки бо граница бирам биём айсар патент бикунам. Ё ватан бирам як моҳ бестам метавонам як моҳ пас омада. Мақсади гап ки ҳозир агар мигратсиони картаи гости қати даромадагӣ набошӣ, барои бале як моҳ меси бо даромада метавонӣ. Вале агар гости қати бошӣ баромадӣ, дигар ҳуқуқ надорӣ ки дарҳол ба Федератсияи Русия ворид бошад. Як нафари дигар нависондаи гӯш кун мара. Ягон чӣ мехарӣ соҳибкор мега суми налогша парто. Чӣ хеле да одами оддӣ дахл надорад. Ҳамин ту борӣ ки савод надорем бадам хеле тон мегам. Тешаев нависондаи. Ака патент анулировать шидагиай. Гости рафта метавонам? Илтимос бигӯед.
бале гости рафтан метонӣ бародар, ягон ҷои мушкилиш нест. Каримова нависонда: ассалому алайкум, моҳи шарифи қурбон муборак бошад. Запрет во дворе кушода мешавад? Саволи мо ба ҷавоб диҳед. Яъне дар назар дошта бошем ки амнистия мешавад ё ин ки не ҳозираш заи чӣ гап нест. Фазлиддин нависонда: ассалому алайкум акаи Сормон, манда патент надод, граница перескат карда метонам ака, пешакӣ раҳмат. Метонед мақсади гап шумо граница бигзаред, лекин сабаби патент надодана шумо аввал дуруст аниқ дақиқ кунед ки ба чӣ хотир надодагиам. Агар мисол сабабаш ҳамин боша ки анулир ва чизаги боша патенти пештаратон ва ҳозир дар шумо патент надода бошанд, граница гузаштани шумо фоида намекунад. Барои ки бигӯем граница бигзараму бо биём кор набуд кунам. Ба ҳамин хотир причинаш аввал бифаҳмед ки барои чӣ патент ба шумо дода нашид. Зиндаву сарбаланд бошед. То видеоҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.